бо мақсади тақвияти корҳои тарғиботию ташвиқотӣ ҷиҳати пешгирии бемории сироятии нави коронавирус дар маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологии шаҳри хуҷанд мулоқоти роҳбарияти маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологии вилояти Суғд бо кормандони ин марказ баргузор гардид. роҳбарияти марказ зикр намуд ки бо баргузор намудани чорабиниҳои гуногун ва рейдҳои назоратӣ ба шаҳрвандон қоидаҳои беҳдоштии шахсиро доим хотиррасон созанд ва риояи ҳатмии онро таҳти назорати қатъӣ қарор диҳанд. роҳбарони тамоми корхонаҳои муассисаҳо новобаста ба самти фаъолият вазифадоранд ки дар ин самт тамоми шароити заруриро муҳайё созанд. мо бояд фаҳмонем ки хатари бемориҳои сироятӣ бахусус коронавирусро саҳл нагиранд ва ба саломатию ҳаёт бозӣ накунанд. дар заминаи ин дастури супоришҳо бо ҷалби мақомоти дахлдор дар кӯчаҳои шаҳри хуҷанд рейдҳои мақсаднок ҷиҳати риояи қоидаҳои беҳдоштӣ дар нақлиёти ҷамъиятӣ гузаронда шуд. диққат диққат ҳамшаҳриёни азиз, аз шумо эҳтиромона хоҳиш менамоем ки худ ва наздиконатонро аз бемории сироятии коронавирус эҳтиёт намоед. дар хона нишаста безарурат ба кӯча набароед. ҳангоми ба кӯча баромадан ҳатман аз ниқобҳои тиббӣ истифода намуда. мутаассифона мушоҳидаҳо нишон доданд ки дар нақлиёти ҷамъиятӣ масофа ва реҷаи ниқобӣ то ҳол риоя намешавад. нисбати қонуншиканони чораҳои дахлдор андешта шуд. бояд қайд намуд ки дар оянда низ чунин рейду корҳои фаҳмондадеҳӣ аз ҷониби кормандони маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологии шаҳри хуҷанд пайваста гузаронда мешавад. шаҳрванд дар даруни нақлиёти мусофиркаш дар ҷои умумӣ бениқоб нишаста мутосиам. ронанда дар қисми ронанда ҳами шумо ҳами якум бор фаҳми дост ки ако мана ҳамҷо ондосиам 10 бор гуфтам ки илтимос маски кунтум. мани пассажирҳои бениқоб нишаста якчанд нафар дар қисми ронанда дар худи қисми ду нафар мусофир бениқоб нишаста худи ронанда шумо ниқоб истифода мебурдед. ҳангоми безарурият баромадан аз ниқобҳои тиббӣ истифода намуда воситаҳои нақлиётро